ва дар соли 2025 ягон чи аниқ шидагӣ нест. бори дуюм бисёре нафарҳое ҳаст ки попитка кардагиянд ҳамин маҳдудиятҳо ворид карда шавад. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. ҳатман дар видео лайк монен, мо комментарияҳои шуморо хонда ва саволҳо ҷавоб мегардонем. хоб нафарҳое ки мехоҳед маблағҳои пулӣ аз интернет кор кунен ва зиндагии худтона камтар дигар бикунен, номери WhatsApp мебарояд, дар ҳамуҷа ҳатман бинависонед. як нафар нависондай: салом акаи Сорбон. гуфтанд дар соли 2025 ба таможни Союз медирояд. ҳамин гап асоснок набуд ки ҷошид. дар бораи ҳамин камтар гап мезадем. мо дар бораи чанд бор гап задаем бародари азиз. 2 бор 3 бор видео кардем ва гуфтем ки ин чиз асос надорад ва дар соли 2025 ягон чи аниқ шидагӣ нест. 0861 нависондай: акай аз алатая карона қарздорам. айни рафтан проблема намешавад. дар авария кардагиам, ҳарду почаҳом шикастагие, личе немерам. вақте ки шумо аз алатая карона қарздор ҳастен, мисол барои проблема нашидантон, вақте ки мебиёинам ҳичи наган шуморо, ҳамуро пардохт карда бесен, мисол ягон сомоша ки барои саркашӣ кардан инагна метавонанд шуморо запрет бимонанд. раҳмон нависондай: ака ман Россия рафтам, 1 моҳ пеш гардонданд. бо дуюм бора барам дигар шаҳр, мегзашта бошам. ҷавобша гап зан. вақтое ки бе причина шуморо бигардонанд аз аэропорт, бори дуюм бисёре нафарҳое ҳаст ки попитка кардагиянд ва вориди Россия шидагиянд. бигем ки ин чиза бародари азиз аз тақдиртон мебинем. як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи Сорбон. мегӯянд ки маҳдудиятҳо ворид кардестанд. чӣ кору борода? аз соли 2024 аллакай зиёда аз 15-20 шаҳри Россия маҳдудиятҳо дар корҳои хӯрокворӣ, дар медитсина, дар маориф барои нафарҳои хориҷӣ ворид кард ва дар соли 2025 мақсад 70 соҳаи дигара бояд ки маҳдудиятҳо ворид кунанд. то охири солам мумкин оҳиста оҳиста боз дар чанд шаҳри дигари Россия ҳамин маҳдудиятҳо ворид карда шавад. ансор нависондай: салом акаи Сорбон. яка писар хизмат меравад. нафарҳое ки як фарзанд ҳастен аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошем. нафарҳое ки мехоҳен границаи Қазоқистон сафар кунен ва документҳои худтона биёен айсари нав бикунен, номерошон мебарояд, қатишон гап занен, бо запретотонам метавонанд ки бисанҷанд. шоева нависондай: салом акаи Сорбон. ман дар Россия фарзанддор шудам. метавонам ки материнский капитал гирам. вақте ки шумо дар ҳамуҷа пасянди зиндагонӣ кунед, просто барои фарзанд таваллуд кардан сафар накарда бошен агар, бале, чунки дар соли 2024 қонуни Федератсияи Русия оиди гирифтани материнский капитал дигар шид ва нафарҳое ки танҳо барои таваллуд кардани фарзанд меоянд, таваллуд мекунанд ва бо рафтанӣ мешаванд, барои ин гуна одамҳо дигар материнский капитал дода намешавад. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. мегуфтанд ки даъвати баҳорӣ кай сар мешавад? аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. азам нависондай: салом акаи Сорбон. хизмати алтернативӣ чанд қапас бояд буд шавад? ҳаминам мегуфтем. хизмати алтернативӣ нафарое ки мекунанд 1 моҳ мекунанд, яъне учебка мегзаранд, дарсҳои ҳарбӣ мехонанд. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар загранпаспорт фалшиви печат задагим. тоҷикистон рафтанда депорт намекарда бошанд. пешакӣ раҳмат. печати фалшиви доштан мо чӣ хеле ки гуфтем ғайриқонунӣ убур кардани марз ба ҳисоб меравад ва имконияти запрет кардан ҳастай. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. мобилизатсия сар шидай мегӯянд. ҳамин гап рост боша? не, мобилизатсия сар шидагӣ нестай. вақте ки мобилизатсия сар шава агар аз ҷониби ҳукумати Россия официални эълон мекунанд ки мисол чӣ қадар одам лозим мебошад ё ки киҳоро даъват мекунанд, ин чизҳо ҳамаш официалӣ нашр мешавад. так ҳозир дар ин бораҳо ягон информатсияи аниқ дастрас нест бародарои азиз. видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. зиндаву сарбаланд бошем.